салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. Камтара гулном дар кадагия барои мо овозима мехеле. Фариза бениҳоят хурсандай. Барои чӣ хурсандӣ? Барои ки бор заказ кардем. Барои фаберлигмон омадай. Бисёртарги чизошай Фаризай. Барои мо хурсандай. духтаракои азиз, кадомед ки кор кардан мехоҳед, марҳамат дар номерои болои экран будаи мо нависед. Мо имрӯз чӣ гирифтем? Чӣ? Зубной паста. Зубной паста. Шумо ҳаматон гудак доред, гудакотон дандонашона мешӯянд, а? Ранги Фаризаи мо. Инаи барои либоса чирк. На. Бушаву чиркша гирифтанай. Ма барои намеи либосои кудако гирифтагиём. Балои либосои кудако гирифтагиём. Ира гирифтам. Баъд инаи пенка ба ма бениҳоят маъқул шидаги буд. Меравонам мичира бо дох кадагиан дивана бо мешакам. Баъд инаи хали шарикиё барои Фаризара гирифтем. Ёра барои и бомбочкая. Чӣ кор мекунӣ ира? Я давала тоже блестящ меша. Блестящ меша. Не, розовый меша. И буи хушру мекуна вана. Букашет. Наку Фариза ухали охи безев меша. Барои ами Фариза бениҳоят дӯст медорад, буи хушру дорад. Вақте ки ванаро опур мекунем обозӣ мекуна. Барои мо гирифтем Фаризада. Баъд инаи дар бораи инаи гап задани будам духтаракои хушру, кадомед ки моҳотон мереза ё ки таи сартон яна хали чӣ дора? Хориш дора? Метавонед ки ҳамаи маҳсулот харидорӣ карда истифода бибаред. Бениҳоят хубай. Дар як ҳафта 3 борай, 2-3 борай шумо метавонед 2 рӯз пас амира бикунед. Сартона бушӯед. Бениҳоят хубай. Ҳами шампуншам мо гирифтагем. Ма комплект истифода мебарам. Мӯи ма бениҳоят бисёр мерехт. Ҳозир боша хеле созай. Бо катисония истифода мебурдем. Барои ҳамо уш хариб ки тамом шуда, бо як таи дига заказ кардам. Бо заказ кардем иҷада мо шампун барои кудако. Нехал шампуно бениҳоят хушрӯа. Барои Фариза. Бениҳоят хушрӯай духтарако. Бо ма чӣ гирифтам барои шумо тавсия метавонам. Барои занҳое ки роҳотон ина хали сабусак мекунад, сабусак не, ина хали сухой мешава ку пӯст мепартоя. Бениҳоят хубай. Ма худам гирифтам ай ҳами гирифтам. Чӣ кардам? Истифода бурдам. 2 дона гирифтаги будам. Бениҳоят хушрӯ. Рӯра рӯшани хушрӯ мекуна. Ина хали увлажняйш мекуна, да? Увлажняй мекуна. Баъд як таи дига ина алоеш гирифтам. Гуфтам ишам бисанҷем бибинем. Ёша санҷидам. Инаи намуча санҷидам. Бениҳоят хушрӯ буда. 3 та гирифтам. Баъд ирам дар як ҳафтада 1 бор ё 3 бор истифода бурдан дар кора. 1 то 3 бор агар ҳамон вазъията дида истифода мебарем. Инами хел хай духтаракои хушрӯ. Баъд и падарка и боромон 2 тақсимай. Иқаша ба номи Соня гирифтагием. Падаркаи Соня пачи. Кадоме ки удав харидорӣ кардагиан ами пачи падарка меравашона. Падаркаи пачи ина. Нархша даромада бибинед ина артикулуш. Қиматай арзон нестай. Баъд дар бораи инаи чойё гап задани будам. Чойнево чӣ меган? Алафҳо барои иммунитета бардоштан. Чӣ хеле ки дар ҳамаи зимистон мешава, иммунитети мо пастай, бисёр бемор мешавем. Барои мо ма и аксия рафтестай 3 таш ба нархи 2 та меояд. Кадоме ки харидорӣ мекунам, марҳамат духтарако, дӯстони азиз, кадомед ки харидорӣ мекунед дар номеро бинависед. Ҳатман ки дар куҷое бошед равон мекунем тона. Инами хел 3 та гирифтам. Бениҳоят бушам хушрӯ буда. Ина як таша шикоидам ва букашидам. Дар як пачкаш ами 21 та пакетик дора. 21 та пакетик дора. 3 пачка гирифтем мо ҳам. Нархи 2 та. Баъд гуфтам ами пакетакои ки падарочнира бибинам. Гуфтам ям калони хушрӯ буда. Нархиш 50 рублеай. духтарако арзонакай. Кадоме ки харидорӣ мекунам барои падарка. Шумо метавонед ки набор падарка заказ кунед ба ягон каса равон карданда. Духи
ягон чи дигара дар дрынаш ина хел хушру када бедозиди калона кай просто оли ина хел оз бемаҳира туғри ина хели чизо мегири ина ме андози ягон кас да падарка равон каданда бениҳоят хуб будай ина калона ки хушруай баъд мо гирифтем бо шампун як шампуни дига ина шампунам бениҳоят хубай бароям як шампуни дига хеле гирифтам вақте ки ма барои инаи кондисионер гирифта будем барои либос уш бениҳоят хушру будай бо гуфтум ишам бигирам бисанҷим ишам гирифтем хай баъд якта помада заказ кардем помада нео пробники помада бо ҳамон пробникам нигоҳ кунед чӣ хел аккурат нададри намеовард яъне ина артикули помада чӣ худаш ина миқакай Фариза хиёл кадай барои ира заказ кардем майдакай инами света ина сахти бад нашак бест нигоҳ како хучуд ма помада намекунам бароям мо гуфтум я бигирем кун рангаш чӣ хеле боша кӯдако завқ доранд ко синма нигоҳя ина рангаш бениҳоят хуб ина артикулаш кадоме ки кор мекунам марҳамат нами артикулкати бигирам бениҳоят хушру будай инам хеле хай хариди рӯзаи мо буд бо як бори дига ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам дар ҳамин ҷо боша влога ба поён мерасонем духтаракҳои хушру дӯстони азиз хай дӯстони азизи Фариза